Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон бошад. Ответи ман ба қадами қурбон. Ба ин бародар, агар ҳамин бародарам мегӯм ки ҳамин офизиша бас кина, ман ҳамин бародара занбурпарвария нишон теҳем ва иншоалло баҳори 10 матка роиш мекунам. Леки ҳамин офизира полни бас кина, ҳамин раи девонагӣ хча яъни макина, ман ҳамин одама чихе занбура парвариш кардана нишон метаҳем ва бисёр фокусҳои бисёр дораи занбур ва ина хелишам метавонам нишон таҳем ки бина қадами қурбон гӯям барда тоҷик метавониста занбур парвариш карда. Ина занбурро зиндаам. Ягон хел фото, видео, монтаж хеле кор ман намекунам. Ина вақти занбура мегири бисмиллаҳи роҳмони роҳим. бобои қадам инами кора ёдат метаҳи, инами хел занбура мебари дапе шуруд мемонӣ. Дидин занбура бобои қадам ответ ба хитай инами хел занбур бозия ёд метаҳем та занбур боз меши. Иншоалло вес мардуме ки айти туй заказ мекунанд ҳама дата занбур заказ мекунанд, асал заказ мекунанд. Дидин занбур чора. Так что фикроту анайсе ҳами кора кине меша бобои қадами қурбон зеби занбурбозӣ дорад ки зеби офизиву девонагӣ. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша. Касе лайк мондаги нест моно лайка, касе дизлайк мондаги нест моно дизлайка, касе ақурат мекунед нест ақурата кунед маканша. Касе занбурбоз шидане ман дарс метаҳем, дарси занбурбозӣ, дарси занбурбонӣ пулакия. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша.